иқдоми нави соли навӣ аз мағозаи беҳтарин. мизоҷони муҳтарам, нархҳо дар мағоза ду маротиба арзонтар шуданд. акнун шумо метавонед бо шиноснома инн ва корти салом таҷҳизотҳои техникиро ба монанди мошинаи ҷомашоӣ, тамғаи LG, Midea, Sitronic, Samsung, Indesit, Blaze, телевизорҳои плазмавии гуногун ҳаҷм аз тамғаи LG, Samsung, Sitronic, Rosso, Blaze, Beko ва ғайраро бо кафолати 3 сол харидорӣ намоед. инчунин метавонед дар худи мағоза кредитҳоро ба расмият дароред. бонус: ҳангоми харидорӣ якчанд таҷҳизотҳои техникӣ аз тарафи хуршедҷон Холматов соҳиби тӯҳфаи хотирмон мегардед. суроға шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ, паҳлӯи филологии тоҷик. телефон барои тамос 92 730 77 70 92 779 90 60. мақсади мо ҳаёти рангини шумо. мағозаи молҳои техникӣ беҳтарин. тамошобинони иззатманд салом. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо аз ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятие ки ҳафтаи сипаҳшуда дар минтақаҳои гуногуни кишвар ба вуқӯъ омаданд ва аз ҷониби кормандони милитсия ошкор карда шуданд шинос менамояд. дар студия бо шумо Моруфсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати барнома. ҳилаҳои махсуси сеҳргари навбатӣ ошкор гардид. сурате ки мисол ман мебурдам дар қабристон мепарчидам ё ки ҳамон қулфе ки дар хона мепарчидам, ин ҳамаш дурӯға. ин мисол ба ин роҳ ман маблағ ба даст меорам. ин мисол кори хатое. пешсудшуда ашёҳои арзишнокро аз дохили нақлиётҳои ҷабридагон тасарруф кард. авбошӣ дар шаҳри Бохтар. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. кормандони милитсияи вилояти Хатлон ҳангоми дойр намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як гурӯҳ аз сокинони ноҳияҳои Кушониён ва Вахшро барои содир намудани ҷинояти авбошӣ боздошт намуданд. боздоштшудагон дар маркази шаҳри Бохтар бо ҳам муноқиша карда тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карданд. офоқи Қодириён вобаста ба ин ҷиноят гузориш омода кардааст. чанд тан аз ҷавонони ноҳияи Кушониён ва ноҳияи Вахш дар пайи баҳсу муноқиша ва ҷангу ҷанҷолҳои байнашон ба миён омада санаи 26 январи соли равон соатҳои 14:57 бо ҳам занозанӣ карда дар ҷои ҷамъиятӣ бо овози баланд, истифодаи дашномҳои қабеҳ ва таҳдиди истифодаи зӯроварӣ якдигарро мавриди латукуб қарор медиҳанд. ин ҳодиса дар нуқтаи фурӯши тайёркунии ходдог воқеъ дар шаҳри Бохтар ба вуқӯъ пайваста аст. Ятимов Эраҷ, Рустамов Усмон соли таваллудашон 2000 сокинони ноҳияи Вахш ба нуқтаи фурӯш омада ба Сафаров Меҳроб ва Маҳмудов Сангалӣ соли таваллудашон 1998 сокинони ноҳияи Кушониён ки ба ҳайси фурӯшанда дар он ҷо кор мекарданд суханҳои қабеҳ гуфта бо курсии чӯбин ба сару рӯи Сафаров мезананд ва ба саломатиаш зарари ҷисмонӣ мерасонанд ки бо ин кирдорҳои авбошонаи худ тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. худи ҳамон рӯз бо мақсади гирифтани қасос Сафаров Меҳроб бо ҳамроҳии чанд тан аз рафиқонаш дар назди маркази дилхушии Бозхаус воқеъ дар маркази ноҳияи Вахш якдигарро мавриди латукуб қарор медиҳанд. Рустамов Усмон бо асбоби махсуси зараррасон яъне битаи оҳанин ба худ овардааш ба аъзои бадани яке аз ҷавонписарон Қурбонов зада ба саломатиаш зарари ҷисмонӣ мерасонад. нисбати боздоштшудагон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Вахш парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 237 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ дар натиҷаи фаъолияти натиҷабахши оперативии ҳаракатҳои як нафар сокини 21-солаи шаҳри Кӯлобро бепарда сохт, ки гумонбаршуда дар ҳудуди пойтахт ба дуздии ашёҳои қиматнок аз дохили нақлиётҳои мардум машғул буд. шарҳи васеъи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. бо шикастани шишаи дари автомашина мавриди дуздӣ қарор гирифтани воситаҳои нақлиёт вақтҳои охир бештар ба назар расида боиси ба вуҷуд омадани ташвиш ва вокунишҳои манфии шаҳрвандону соҳибони воситаҳои нақлиёт ва муроҷиати онҳо ба милитсия гардидааст.
кормандони мақомоти милисияи пойтахт дар асоси ариза ва муроҷиатҳои шаҳрвандон ки автомошинаи онҳо шаби соли нави мелодӣ мавриди дуздӣ қарор гирифта буд, як қатор чорабинҳои дахлдори оперативиро роҳандозӣ намуда, ахиран як нафарро ҳамчун гумонбар барои содир намудани силсила ҷиноятҳои дуздӣ дастгир намуданд. дастгиршуда меҳроби дилшод соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи деҳаи корези шаҳри кӯлоб ки қаблан 2 маротиба барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, боз такроран дар ҳолати рецидивӣ даст ба содир намудани ҷиноятҳои дуздӣ задааст. чуноне пешбурди корҳои тафтишотӣ ва пурсиши гумонбар муайян намуд, номбурда асосан шабона бо рӯи шикастани шишаҳои паҳлӯи автомошинаҳо ҳадафу мақсадҳои нопоки худро амалӣ намуда, маблағҳои пулӣ ва дигар ашёҳои арзишмандро аз дохили автомошинаҳо тасарруф ва аз они худ мекардааст. аз ҷумла шаби 1 январи соли ҷорӣ дар кӯчаи зарнисори ноҳияи фирдавсӣ ба воситаи санг шишаи паҳлӯи 8 адад автомошинаро шикаста ба соҳибони автомошинаҳо зарари калони молӣ расонидааст. чунончи ба воситаи санг шишаи паҳлӯи автомошинаи тамғаи мазда ки ба шаҳрванд давлатова назира тааллуқ дорад шикаста аз дохилаш як қатор ашёҳои арзишмандро рабудааст ки бо ин кирдораш ба ҷабрдида ба маблағи зиёда аз 5500 сомонӣ зарар расонидааст. айни замон меҳроби дилшод дар содир намудани зиёда аз 13 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста шуда, нисбаташ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. нафарони фолбину сеҳргар ба хурофотпарастӣ ва гумроҳии шаҳрвандон сабаб мегарданд. гарчанде борҳо вобаста ба мардумфиребии ин гуна ашхос хабар дода будем, вале ҳанӯз бархе нафарони зудбовар ба фолбину ҷодугар бовар менамоянд. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи исмоили сомонии пойтахт боз як нафар мардумфиреб боздошт гардид. гузориши навбатӣ дар ин хусус. кормандони милисияи пойтахт дар натиҷаи гузарондани як қатор амалиётҳои оперативӣ муайян намуданд ки шаҳрванд бобомуродов ҷаҳонгир бахтиёрович соли таваллудаш 1995 сокини ноҳияи варзоб ба серу ҷоду ва фолбинию мардумфиребӣ машғул аст. воқеан машғул шудан ба серу ҷоду ва фолбинӣ яке аз амалҳои нописандидатарин ба шумор рафта, он нафароне ки ба ин амал даст мезананд дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. вале таассуфовараш он аст ки новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ боз шаҳрвандоне ҳастанд ки ба чунин афрод бовар намуда аз ҷодугарону фолбинҳо дармони дард меҷӯянд. дастгиршуда бобумуродов ҷаҳонгир худро ҳамчун фолбину ҷодубарор муаррифӣ намуда, бо макру ҳила ашёи барои серу ҷоду истифодашавандаро худ омода ва дар қабристону манзили истиқоматии ҷабрдидагон пинҳон мекардааст. баъдан муроҷиаткунандаро бовар мекунонидааст ки ӯро серу ҷоду карданд ва барои боварӣ ашёи қаблан худ пинҳон намудаашро бароварда гӯё серу ҷодуро тоза мекардааст. мо ошхона дорем, як шинос мо дута ҷодугара овардан. ҷодугара ба ман гуфтанд ки дар ҳамин ҷои кори ту 5 та тумор ҳаст ҷоду кардагӣ. ман гуфтам шумо чӣ қади ҷодугаре? гуфтанд ки экстрасенс. баъд ман гуфтам кобин. вайҳо манро ба об рӯӣ карданд. ба сари об ман рафтам, обро овардам ва ё кофтан ёфтан ду туморро ёфтан. баъд аз ман ба маблағи 1600 сомонӣ гуфтан музди меҳнатмо бешавам. баъд ман ба ваё 1600 сомониро додам ва ё рафтам. пас аз он ман камераҳоро тафтиш кардам, камераҳои ҷои корамро дидам ки ҳамаш қалбакӣ мебошад. худашон партофтиам. бо ин васила шаҳрвандон ба номбурда ҳамчун нафари сеҳргару ҷинбарор эътиқод намуда, ба ӯ маблағҳои пулӣ ва чорвои худро тӯҳфа мекарданд. баъд гуфтам ки ои қайтарма ки зад хонаашро шапид. ман гуфтам ки боз чӣ мекунӣ? масалан хоната бо ҳамхи ҷоду кардагиам, ҳамхи илм кардагиам, ҳамхи тоза мекунӣ. пеш арафтан тайёр кардаму та ҳамҷо партофтам. ҳамон хонаш, ҳамон чиза, ҳамон қулфа. ана баъди вай қабристонам ҳамхи карагианда. на қабристонам ҳамхели карагиам, масалан ҷоду карагиам, илм карагиам, суратада. баъд вай тоза каранда кор. ба ман вай суратҳои овард, ҳама суратҳои ҳамаш овард ҳамҷа кард. ман суратҳое гирифтам. ҳамҷа суратҳои ятш гирифтам ва берун рафт. ман гирифтам.
بعد پگاش رفتیم در همه یک چکوری بود، قاق چکوری بود. در دوری اول من پرتفتم اون صورتا. در اون چکوری پرتفتم شد. با پگای دیگرش با رفتیم، قطعی هم بودم، همونجا من گرفتیم، شدیم، تازه کنیم، پرتفتیم شد. مثلا من اون صورتی که مثلا من میبردم در قبرستان میپرتفتم یا که همون قلفی که در خانه میپرتفتم، این همش دروغه. این مثال با این راه من مبلغ به دست میوارم، این مثال کاری خطایه. مثال شما هم میتونه که مثال همین آدم ها پرهیز کنیم، مثال دوری جویتان نکنیم، مثال نرویتون میگه پیششون. чуноне маълум гардид дар асл номбурда танҳо ба хотири манфиатҳои шахсӣ барои ба даст овардани маблағҳои пулӣ даст ба ин кирдори мардумфиребона мезадааст. бори дигар таъкид намудан ба маврид аст ки имрӯз илму донишҳои тиб дар сатҳи зарурӣ тараққӣ ва ташаккул ёфтааст. шаҳрвандонро мебояд аз чунин афроди ҷодугару фолбин дурӣ ҷуста ба амалу рафтори онҳо бовар накунанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати дастгиршуда бобомуродов ҷаҳонгир барои амалҳои мардумфиребонааш тибқи талаботи моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот ҷараён дорад. سهم کارمندان ریاست اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی در پیشگیری و آشکار ساختن قانونشکنی وابسته به عالم نباتات نظر است. از جمله کارمندان شعبه میلیسیا اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت یکچند دلیل شکار غیرقانونی ماهی و بریدن درختان سبز را آشکار نمودند. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان از ولایت سوخت. به موافقه با مقامات حفظ محیط زیست بریدن درختان در حالت نشونما بوده از عملهایی است که از تاثیر آن محیط زیست ضرر می‌بیند. هر یک چنین مناسبتی دغل با طبیعت از معرفت پست اکولوژی داشتن شخصی صادر کنندش شهادت می‌دهد. کارمندان شعبه میلیسیا اکولوژی و سیاحی در ولایت سوخت جهت پیشگیری از حالت‌های به امنیت اکولوژی و محیط زیست خرابی‌آور چاره‌بینی‌های مقصدناک گذرانیده چنین حالت‌ها را آشکار می‌سازند. چنانچه در حدود دهه سفید تپه جماعت استقلال ناحیه اسپیتامن ساکن محلی بختیار ملایف 7 بیخ درخت توت را به اجازت مقامات وکالتدار بریده است که ضرر آن به 4380 سومونی برابر است. ساکن دهه شرشره پنجکند کنجبای مصطفایف غیر قانونی 4 بیخ درخت سایه‌افکنی چناری در حالت نشونما و سبزش قرار داشته را بریده به حفظ محیط زیست به مبلغ 3000 سومونی ضرر رسانیده است. به همین مانند کرداری به طبیعت خرابی‌آور استقامت کننده جماعت اوشوبای ناحیه 8 علیشیر عظیموف که 2 بیخ درخت صدر را بریده به خوجگی جنگل 2280 سومونی ضرر رسانید از نظر میلیسیا اکولوژی پنهان نماند. خرابکاری‌ها جنایت مقابل امنیت اکولوژی و محیط زیست بوده پاداش آن آغاز گردیدن پرونده جنایتی با ماده 234 کودکس جنایتی میباشد که از روی هر سه حالت آغاز گردید. رعایت نکردن قاعده‌های ماهیگیری که به تلفات ذخیره‌های ماهی مساعدت می‌نماید دلیل دیگری ضرر رساننده است که جهت پیشگیری از آن میلیسیا اکولوژی کاربری می‌نماید. به اطلاع مسئولین دوام ماه ینور در منطقه‌های گوناگون آبانبار بحر تاجیک 8 حالت رعایت نکردن ماهیگیری آشکار گردیده از قرقشکن‌ها نزدیک 1 تن ماهی مصادره و طبق برخط به قسم‌های حربی داده شده است. یادداشت می‌شویم که اگر عادت صرفه‌کاری داشته باشیم ثروت‌های طبیعی حفظ و سال‌های طولانی به نفع انسان‌ها استفاده خواهد شد. در وزارت کارهای داخلی در برابر دیگر اداره و کارخانه‌های دولتی وابسته به آزمون فروغ سوپید دانایی تدبیرهای سودمند اندیشیده شد. از جمله دوام سال 2020 میان کارمندان مقامات کارهای داخلی آزمون کتابخوان بهترین تشکیل کرده شده بود که آن جنبست و غالبانش قدردانی کرده شدند. گزارش نوبتی در این باره. در وزارت کارهای داخلی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی جنبست و غالبانش قدردانی کرده شدند. رهبریت وزارت کارهای داخلی ضمن افتتاح این مراسم قید نمودند که سبقت فرهنگی جهت اجرای امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان درباره گذراندن آزمون فروغ صبح دانایی دایر می‌گردد. مقصد و هدف آزمون بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت جهانی معنوی و فعالگردانی دایره زباندانی میان قشرهای مختلف جامعه، بلند برداشتن فرهنگ کتابداری و کتابخوانی به حساب می‌رود. همزمان قید
гардид ки тибқи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарпарастии пешвои миллат миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ эълон гардидааст. мавриди зикри хос аст ки бо супориши бевоситаи вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милисия раҳимзода рамазон ҳамроҳ дар байни кормандони раёсату шӯъбаҳо ва умуман ҷузу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар қаламрави кишвар озмуни китобхони беҳтарин баргузор карда шуд. озмун миёни кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷараён гирифта 47 нафар китобхони беҳтарин ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. кормандони мақомот корҳои дохилӣ низ дар баробари дигар қишрҳои ҷомеа барои мутолиаи китоб чӣ қадар яъне заҳмат кашидан, мутолиа кардан ва бо як шавқу рағбати беандоза зиёд дар ин озмун иштирок карданд ва аксарияти кормандоне ки дар озмун ғолиб омаданд зиёда аз 20 то 25 китобро дар як сол мутолиа карданд ва аз ҷониби ҳакамон албатта ба таври яъне шаффоф баҳогузорӣ гардид ва ғолибони озмун ҷоҳои аввалу дуюму сеюм аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо мукофотҳо сарфароз гардиданд. талаботи озмуни мазкур хондан ва ҳифзи асарҳои манзуму мансури адибони гузаштау муосири ватанӣ ва ҷаҳон, асарҳои тарихӣ, адабиёти сиёсӣ, публitsистӣ ва соҳавӣ буд ки дар баробари таъсиргузорӣ ба маҳорати суханварӣ метавонад хонандаро ба некрафторӣ, некгуфторӣ ва ҳақиқатҷӯӣ талқин намояд. ҳамин тавр ғолибони озмуни зеҳнӣ аз тарафи ҳайати ҳакамон муайян карда шуданд. дар интиҳои чорабинӣ ба ғолибони озмуни китобхони беҳтарин ва иштирокчиёни фаъол аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ маблағҳои пулӣ, сипосномаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуданд. дар ҳақиқат эълони ин озмун ба мо имкон дод ки анамон ҳар як китобҳое ки вобаста аст ва китобҳои бадеӣ ки барои мо ҷавонон лозима аст ва барои баланд бардоштани савияи дониш он китобҳоро аз худ намудем ва дар маҷмӯъ озмун ин гуна буд ки мо бояд анамон китобҳое ки дар соли 2020 мутолиа карда будем бояд ба аъзои ҳакамон нишон медодем ва ман зиёда аз 20 китоб дар давоми соли 2020 мутолиа кардам ва бо теъдоди 40 ғазал ба ин озмун омадам ва озмун дар даври аввал дар худи академияи вазорати корҳои дохилӣ баргузор гардид ки дар он ҷо ман ғолиб шудам ва баъдан ман сафарбар шудам ба вазорати корҳои дохилӣ ки дар ин ҷо тамоми ғолибони тамоми раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ин ҷо ҷамъ гардида буданд ва ман тавонистам бо истеъдоди худ нишон диҳам ва сазовори ҷои аввал ғолиб гардам. боиси ифтихор ва сарбаландӣ аст ки ман имрӯз дар озмун соҳиби ҷои дуввум гардидам ва гуфта метавонам ки мо насли ҷавон насли хушбахти замонем, зеро сарвареро соҳиб ҳастем ки бо хираданду такя бар ҷавонон мекунанд, моро ҳама ҷониба дастгирӣ менамоянд ва барои мо тамоми шароитҳоро фароҳам оварданд. мегӯям ки ҷавониро фидо кардам, диёрам то ҷавон бошад. гузаштам борҳо аз ҷон ки ҷонаш дар амон бошад. чӯ аз ҳар ҷонибе сӯи ватан боди хазон омад, чӯ аз ҳар ҷонибе сӯи ватан боди хазон омад, баҳорамро сипар кардам ки эмин аз хазон бошад. ин ҳама ободиҳо, ин ҳама сохтмонҳову ин ҳама зебогиҳои диёри мо ки онро ном тоҷикистони биҳишт осост, бо заҳматҳои шабонарӯзӣ ва талошҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. ва имрӯз дар ин озмун иштирок намудани ман на танҳо ғолиб баромадан, балки савияи дониши худро санҷидан ва сайқал додан буд. дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки то вақте ки ҷон дар бадан дорам ба халқу ватан ва президенти ҷумҳурии тоҷикистон содиқона ва софдилона хизмат мекунам. мо постдори номи нек, пояндадори кишварем, бо нангу ору бо шараф, бо ҳастиву пайванди худ дар хизмати халқу ватан истода бо ҷону дилем, صادق بر سوگند خود، صادق بر سوگند خود. баргузории озмуни мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки дар қатори паҳлӯҳои мухталифи сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат рушди нерӯи маънавии ҷомеа низ дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад. ҳамватанони арҷманд, ин буд шарҳи мухтасари ҳаводису воқеаҳои ҷиноятӣ дар ҳафтаи сипаришуда. боқӣ ба шумо саодати рӯзгор ва бахту иқболи баланд таманно дорем.
خیر تا برنامه‌های آینده صحتمند و سربلند باشید.